ҳабси абадии як мард барои таҷовуз ба номуси духтарандару писарандараш. додгоҳи шаҳри Душанбе шаҳрванд Исанов Турғунҷон Жураевичро барои таҷовуз ба номуси духтарандар ва писарандараш барои як умр аз озодӣ маҳрум кард. ҳукми додгоҳро торномаи додгоҳи Душанбе нашр кардааст ва дар он гуфта мешавад, ки Исанов бо шаҳрванд Зарина Соева, ки баъди ҷудо шудан аз ҳамсари аввалааш дар тарбияи худ ду фарзанди ноболиғ доштааст, никоҳи мусалмонӣ карда зиндагии якҷоя доштааст. ҳамчунин аз ин зиндагии муштарак як фарзанд низ доштааст. бинобар навишти торномаи додгоҳи Душанбе ин ниҳод муайян кардааст, ки Исанов аз вазъияти набудани ҳамсараш дар хона истифода карда нисбат ба фарзандони ҳамсараш духтару писари ноболиғ ҳаракатҳои бадахлонаи ҷисмонӣ содир намуда борҳо ба номусашон таҷовуз кардааст. дар навиштаи торномаи додгоҳ омадааст, ки Исанов ноболиғонро таҳдид кардааст, ки аз ин амалкирдорҳои ӯ ба модарашон шикоят набаранд. додгоҳ бар асоси далелҳои овардааш Исанов Турғунро бар пояи моддаҳои 138 қисми 3 банди А ва 139 қисми 4 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста ӯро ҳабси як умра кардааст, ки ҷазоро дар муассисаи ислоҳии дорои низоми махсус адо мекунад. ин буд хабари имрӯза. бародаро ҳатман дар канал обуна шуда дар видео лайк монед. дар канали мо ҳаррӯза хабарҳои нав мешавад. зинда бошед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.